ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. хушҳолем ки ба дидори ҳам мерасем ва ба шумо оиди фаъолияти милитсия маълумот медиҳем. гуфтаему боз мегӯем кирдори зидди ҳуқуқӣ бо оқибати нороҳаткунанда барои пояндагӣ амнияту осоиштагӣ дар ҷомеа муаммо буд ва чунин хоҳад монд. таи чанд рӯзи охир милитсия кирдори ба ҷомеа хавфнок ё амалҳои ношоистаи киҳоро ошкор сохт. имрӯз дар барнома тамошо кунед. мусодираи тапончаи Макаров фурӯшандаи силоҳ дастгир гардид. аз қаллобон эҳтиёт шавед. ошкорёбии ҷиноятҳои қаллобӣ дар ноҳияи Ашт ва шаҳри Кони Бодом. ба ҳам ҷаброи муроҷиат мекунам ки ҳамаи зарале ки ба ӯ овардам ҳамашро баррасӣ карда гардонда медиҳам. Incandıyan, kucağındandıyan var karanlığı fırıldandıyanmış. Ayrımı tam migran, toğuğram diğer takrur nameşe. дуздон 16 нақлиётро дар шаҳри Хуҷанд ғорат карданд. Баъд ҳамаи ҷора кофту набуд, баъд ҳамаи таисида. Пачка 10 сма я пачка 20 сма, ҳам 3000 сом мешавад. кишти бангдона дар ҳавлӣ. садама дар ноҳияҳои Айнӣ ва Мастчоҳ муҷиби марги инсонҳо гашт. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.